Мехайне бо гуфтанамона бачако меган ку э барфша съёмка кардема, ки печкаш ина печкар дидена, хай руш дина, ина и ҳамаш ба номи Худо и алафи кӯҳсорай боло ана таш. Одаме ки ира дида боша, ягон вақте ки агар хурд боша, роҳати ира медонада, бовар кун. Э бало болоям печкак да меҷӯшу мекафу ку, ба Худо, беҳтарин шай. И ҳами алафҳо ай кӯҳ ҷамъ кардиги овардиги. Ина буғзола намехӯра, гов намехӯра, гӯспанд намехӯра, барое ки куловиёям намехӯрдагистанд, неки мо мехӯрем. Ин беҳтарин шайда. Вой ҷонумек, гуфтая, биё, бача, биё, местоположение бигем, партом ина биёи ина алови. Мехайне бо гуфтанамона бачако меган ку э барфша съёмка кардема, ки печкаш ина печкар дидена, хай руш дина, ина и ҳамаш ба номи Худо и алафи кӯҳсорай боло ана таш. Одаме ки ира дида боша, ягон вақте ки агар хурд боша, роҳати ира медонада, бовар кун. Э бало болоям печкак да меҷӯшу мекафу ку, ба Худо, беҳтарин шай. И ҳами алафҳо ай кӯҳ ҷамъ кардиги овардиги. Ина буғзола намехӯра, гов намехӯра, гӯспанд намехӯра, барое ки куловиёям намехӯрдагистанд, неки мо мехӯрем. Ин беҳтарин шайда. Вой ҷонумек, гуфтая, биё, бача, биё, местоположение бигем, партом ина биёи ина алови.